Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, сокинони деҳаи Ғусар, яъне баъзеҳо ба номи колхозчиҳо мешиносанд. Ман имрӯз омадем барои суханҳои шумо ба деҳаи шумо. Шояд ки бисёрӣ аз бархе аз шумо моро намешиносанд. Бегона нестам, Умед ҳастам аз деҳаи Дашти Қозӣ, аз водии Зарафшон. Касбу корам дар зиндагӣ наворбардорӣ, аксбардорӣ кардан дар тӯю маъракаҳо, дар мактабҳо, дар ҷашнвораҳои халқӣ аст. Агар ҳамин гуна хизматрасониҳо эҳтиёҷ пайдо мекунед, ҳатман занг занед, мо барои хизмат тайёр ҳастем. Бо суханони бархе бародарон аз деҳаи шумо омадем имрӯз ба деҳаи Ғусар. Камакак аз ҷойҳое ки ҳаст, мо асосан маъмулан аз кӯҳҳо навор мекунем. Аз сабабе ки ин ҷо кӯҳ ки надорад, аз худи деҳа камакак навор мекунем барои сухани ҳамдиёрон нашикастан. Каму камбудиҳоро ба назар намегиред, зеро ки намедонам аз кӣ маълумот пурсам, куҷо равам, чӣ хел кунам. Ҳамроҳ эълон кардем, мана ҳамроҳ нест. Наворҳои моро пайгир бошед. Ягона он чизе ки мехоҳем бар ивази меҳнатҳои худ аз шумо талаб ҳам хоҳиш карда бошем, аъзо шудан ба канал аст, комментария ҳатман навистан аст ва дар бари мо будан ҳаст, бо мо дӯстиву рафоқат пайдо кардан ҳаст. Ҳар чизе ки аз дастамон биёяд, барои халқу ватан дареғ намедорем, хизмат мекунем дар доираи чорчӯбаи касбу кори худамон. Рафтем. Ҳамин рӯз чанд мактабе ки рафтем, кадом муассисае ки рафтем, назди касе ки муроҷиат кардем, гуфтем ки дар бораи анами деҳаи Ғусар, дар бораи таърихи пайдоиш, дар бораи ҳамун аз аввал киҳо муаллимҳо будану чи, ҳар чи саволе ки мо пешниҳод кардем, ҳама се чор нафаре буданд, ки гуфтанд, пеши анамун Ҳоҷи Бобулло равед, ҳама одам маълумот доранд, маълумот метиҳанд. Ман имрӯз мондем, даргоҳи шумо омад. Як маротибаи дигар мехостам, ки худатон муаррифӣ мекардед. Ман худам аз қишлоқи Мазор. Мазори Шариф. Соли чилу, соли 60-ум сол, вақте ки инҷа совхоз бино шуд, садри совхоз, совхози Марғидарз, боғу токпарварӣ шуд. Баъд ҳамун соли 60-ум тамоми аҳолии ҳамин қишлоқи Мазора супориш шуд, ки кӯчида вай бифуроянд, дашт бифуроянд. Баъд аксарият одамҳо кӯчида, участки нав гирифта, баъд тараф фуромдан, ки ҷои корашон наздик шавад, коргарӣ осонтар шавад гуфта, ҳамин вай буд. Ба ҳамун давра ана раисои колхоз ана Тошев буданд, раиси колхоз буданд. Аз раиси колхоз вай шуд, чиёли совхоз шуд, директори совхоз шуданд. Аз ин кас пеш раиси колхоз дар ҳамин вай Ғусар ру Мазор як ҷое буд. Ин колхозҳои андару, мисол гирим, мана ин вай Заврону, мана ин колхозҳоям ҳамин моқти якҷое шуд. Ҳамин қишлоқи Мазор якҷое шуд, ҳамиш муттаҳид совхози Марғидар шуд, бино шуд. Баъд ҳамин гӯё ки аз тамоми ҳамин қишлоқҳо, аз тамоми ҳамин қишлоқҳо гӯё ки баъд омаданд. Мисол, аз ҳозир дар ҳамин колхози шоти мо аз Кулолиам одам ҳаст, аз ваям ҳаст, аз шиёли аз Моқионам ҳаст, аз тамоми қишлоқҳои район. Ҳастанд. Қишлоқҳои район дар ҳамин музофоти ҳамин колхозиам, барои он ки инҷа ҳам район нав шуд, ҳам инҷа ба совхоз нав бунёд шуд, ана ҳам ҳамин аҳолиҳо кӯчида омада, ҳаминҷа ба қӯш партофта, гӯё ки вай карданд. Заминдорӣ карданд. Заминдорӣ кардану деҳқония сар кардану ва дар ҳазми 2000 гектор замин совхози Марғидар ташкил шуд. Ҳози Марғидар совхозаш 2000 гектор замин дорад. Баъдес бо совхоз ду булак шудан, як совхоз боло Навобод шуд, бо як совхоз инҷа Марғидар, ду совхоз. Ҳамин пеш якта буд. Охирон бо ин дар соҳаи ҳамин гӯё ки асосӣ вай шуд, боғдорӣ, тоғдорӣ. Аввалин деҳаҳое ки амо боло фуромдан, кадом деҳаҳо? Аввали деҳаҳои боло фуромдагӣ Мазор фуромад. Мазори Шариф. Заврон фуромад, Оғилак фуромад. Аввали ибтидо ҳамино фуромаданд. Баъд дар ҳамун давраҳо Ин чизи аниқ аст, ки мисол як деҳа вақте ки нав ташкил мешавад, дар баъзе муассисаҳо мисол проблемаҳо буд, мактаб набудагист, беморхона набудагист. Дар худи мактаб, дар қишлоқи мо ба ҳамин мактаб набуд. Ҳамун меҳмонхонаҳо, мардакҳои аксар инҷо меҳмонхона доштанд. Ҳамун меҳмонхона ба ҳамун меҳмонхона ба гӯё ки муаллимҳо дар инҷо муаллимам набуд. Аз ҳар ҷо омадагии муаллимҳо рафта меҳмонхонаи ман, меҳмонхонаи шумо Бухоростон муаллимӣ мекарданд. Ана ин ана мо соли 46 якум класс рафта будем. Ҳамун давра мактаб медонам, муаллимҳо аз Самарқанд буданд, аз Самарқанд меомаданд, барои он ки инҷо муаллим набуд. Баъд оста оста буд, ки муаллим пайдо шуд. Баъд ҳамин муаллимҳо аз дигар қишлоқ, баъд охирон аз худи ҳамин Негнот муаллиме шуд, ки 10 кас ми 12 кас аз худи Негнот муаллим шуд, рафт. Ҳамин қишлоқи Мазори мо ба 10 кас ми 12 кас муаллим шуда аз Негнот вай рафт, Мазори Шариф рафтанд. Ҳам муаллимҳо ҳамиша медонам, ҳамиш гузишта рафтан. Ана ҳамно муаллимӣ карда, чиз карда, инҷа саводнок кардаги. Асоси ҳамун қишлоқи Негнот бораи ҳамин муаллимҳоя муаллимӣ кардану ҳамин талабии мактаба аз худ кардану чиз кардан роли асосия бозӣ мекунад. Қишлоқҳои Негнот, қишлоқҳои мана Заврон, ана ҳамин қишлоқҳо роли нағз бозӣ мекард, ки муаллимӣ ба хизмат кардагӣ. Ҳам муаллимои аввалина номошонро хотир надоред? Метавонам номашон. Номошон чи? Ҳозир даври ҳамун соли пинҷою пинҷоҳум, 49, 50-ум муаллимои вай буданд, ҳамин Негноз буданд, 10-12 кас буд. Директори мактаб Камолов буданд, Камолов Холиқ. Ҳозир ҳамин Камолов Холиқ буданд, директори мактаб буданд. Қурбонов буданд, Қиёмов, Қурбонов буданд, баъд Раҳмонов буданд, Шарипов буданд. Якдам хотира гуфтам, гу 12-та аз Негнот муаллим буданд. Ҳаме ҳаминҳо ҷо надоштанд, ҳаме ҳаминҳо меҳмонхонаи мардакопа. Мактабхона чӣ хел буд? Мактабхона ҳамин меҳмонхонаҳои партову ҳамаши, мактаб умуман набуд. Баъд соли 49 Аминов Ашур гуфтаги одам раис колхоз шуду биромаду як мактабхона сохт. Аминов Ашур мактаб сохт, мактаб сохт. Мактаб дар ҳаҷми қариб як 200 кас буд. Ҳолам ҳамун мактаби кӯҳна ҳаст, ҳоле ҳаминҷоба, ҳоле қисмаш ҳаст, қисмаш ҳаст. Ана ҳамҷо мактаб сохт. Баъд буд, ки ҳамин гӯё ки Мазора гӯё мактабаша ҳамҷо ҷобаҷо кардану баъд гӯё ки меҳмонхонаю хонаҳои зиёдатию инҳо баъд барҳам хӯрд. Ба охирон бо мактабҳои нав сохтанд. Ана ҳамин хел шуд. Лекин мактаби сохтагӣ даври раиси Амину Ашур ба вай раиси пешқадам буд. Ҳамин колхоза ба дараҷаи олӣ бурда расонда буд, медонанд ҳама, ва ҳамин одам бунёд кард мактаба. Ҳамун соле, ки шумо гуфтед, ки мо аз боло кӯчида фуромадем, чанд сола будед? 22 будам я. Соли чанд гуфтед оя? 60. Соли 60-а болонда на? Фаҳмо. Баъд раисое, ки дар ҳамин деҳа аз ҳамун давра то ҳозир раисӣ карда киё буда, медонед? Медонам, акуна гӯшта рафтан. Ҳамун мисол гирем, вай Гусар ба вай раис буд, Бомурод гуфтагӣ. Баъд ҳамин Амину Ашуб раис буд ҳамин давра, ба ҳамин давраи соли 49, 50, 51, 52, 53, ҳамин солҳо ҳамино раис буданд. Баъд инҷа ба раис колхоз вай шуд, Ғаюров раиси колхоз шуданд, аз Заврон буданд. Латиф Бобоев гуфтагӣ буданд, раиси колхоз шуданд. Кенҷа, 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 Кенҷабой гуфтагӣ вай буданд, раиси колхоз шуданд, аз Заврон ин кас. Юсуфзода гуфтагӣ одам аз Заврон инкисам раиси колхоз шуданд. Панҷ шишта бад раис шуд. Ҳамино раисҳое, ки дар ҳамин давра, аз мисол гирем, аз Аминов Ашур гузишт, Кенҷа гирифт, аз Кенҷа мисол гирем. Бобоев гирифт, Бобоев мисол гирим, Ғайуров гирифт, ана ҳамин дум ба дум ҳамиш аз Заврон буда. Ҳамино раис шудагӣ. Мактабе ки ҳамун кӯҳнае ки гуфтед ку, директорои ҳамун мактабҳои дар хотир доред ама? Аҳа, нахуд хотир дошта. Киё? Директорои мактабе ки дар Мазор охирон шуданд, вай. Не, ҳамин Ғӯсар ба мактаби нав кадом раис кушод гуфтед ку? Аминов Ашур. Аминов Ашур мактаб. Ҳамун мактабу директор киё буданд? Ҳамун мактаби директор Ҷумъаи Афзал аз Мазор буданд баъд. Ҷумъаи Афзал ана буданд, бародарашон ва Ҳуҷабек мегуфтанд, вай кор бобои Шехсафо директорӣ кардагӣ, вай Раззоқов Карим муаллим шуда ташкили ҳамин мактаба иштирок кард аз Мазор ино ҳамин давра ба мана Карим Раззоқов, бобои Шехсафо, ана бисёр одамо буданд. Наку наҳод пеш хотир омадан гирад, гуфтан мегирӣ, пеш хотир биё, гуфтан мегирӣ. Ҳамун аввал, ҳамун аввале ки таърихи пайдошавии деҳаи Ғӯсар то ҳозир буданд паҳлавонои човандоз, гӯштингир медиҳад? Бисёр инҷа ба паҳлавонои бисёр ба қуввати гӯштингири улоғтози номбуромда Усмон полвон буда, Усмон полвон, Ашур полвон буда Мазор ино. Баъд вай Ҷалолиддин полвон буданд, Ҷалолиддин полвон буданд. Ино полвонҳои калони ҳамин гӯё ки ҳамин деҳа буданд ҳамино. Ино даштҳои қози худ ёру биё доштанд, тӯё мерафтанд, меомаданд, номбуроварда буданд. Ва ё чи ҳамун аз сабабе ки дар даври пеш ронандаҳои колхоз ё ин ки трактористҳо яке аз одамои намоёну корнишондода ҳисоб меёфтанд. Ҳозир соҳаҳо тақсим шуда, як аз ҳавдогар шуду, як аз тракторчиҳои на бисёр кор буданд, бисёр буромада, бисёр кор кардаги. Мана Муродов Умар тракторчи кона буданд, ана баъд Ҳасану Муҳаммадӣ, ино одамои кӯна да дар ҳамин давра кор кардагӣ. Баъд вай чоре бисёр ин ҳисобаш кадом якте ино гӯям, ҳайроне ки буданд, бисёр буданд. Аксарият одамо инҷа ҳунарманд буданд, ки ҳамин омода совхози соҳиб шуда. Мисол гирем, кас шофёр дар ҳамон даврае ки аллакай совхоз вай шуд, совхоз аллакай ҳамин соли ҳамин якум зиёда аз 100-та техника дошт. Ман медонам, зиёда аз 100-та техника дошт. Ҳамин 100-та техника я мисол гирем, ҳамина мутахассисҳои бачаҳои худи буромада, якти шофер, якти тракторчи, якти бунёд, ҳама даст ба гирифта кор фармуданд. Ҳамин даври совхоз пайдо шудан ба баъд кор кор кори ба тамоми ҳамин совхоз дастӣ обо шуд, дастӣ шинондагӣ, токишам дастӣ шинондагӣ. Якта рабочий, як рабочий 3000-та чуқурчии ток мекофт, 3000-та. Охирон коргар шудем монамо вай шуда, хоҷагӣ рафта вай кардем, ки 37-та кундаи тока кофтанаш, 37-иш як норма. Дар даври совхоз ташкил шудан ҳамин қатар ҳамин ташкили кор ҳамин хел кардан, ҳамин хел ҳақтиҳӣ кардан, чиз кардан, ки як якта коргар, мана ҳамин Шокиров Тош гуфтаги, Маҳмудов Мирзоалӣ гуфтаги одам бо чанд каси дига, чанд каси дига дар як рӯз 3000-та чуқурчи ток кандагӣ. Ана меҳнат, ана меҳнату ана ҳозир мо мегӯем, ки норма зиёду норма ин ту. Ана ҳамина ҳар бегона аз қишлоқ, аз ҷои кор қишлоқу хабар меравад: ҳамин рӯз Мирзоалӣ 3000 кунда тока ҷоша кандааст, 3000, фалонча 2000-та кандааст. Ана ҳама хел буд. Худатон дар ҳаёт чӣ фаъолият доштед? Муаллим чӣ будед? Ман аввал муаллим будам. Таҳминаам, таҳминаам, аз дарду ғам думинаам, дар ҳасрати сеҳробиям, ту. камон шуд синаам. Суҳроби ман, меҳроби ман, хуршеди ман, моҳтоби ман, дар ин ҷаҳони дилкашӣ яктои ман, ноёби ман. Дар дашти кун саргашта шуд, дар хоки хун оғушта шуд, аз меҳри Рустам зода шуд ва аз қаҳри Рустам кушта шуд. Афтод аз болои зин, чун ахтар аз чархи барин, шири сафедам аз танаам дарёи хун шуд бар замин. Гуфтам, ки меёбад асал аз Рустами оли назар, бо он нишонӣ аз падар, бо он нишонӣ аз падар шуд бенишон аз баҳру бар. Гулчини давронам гузашт, гулрези бестонам гузашт, теғи Рустам зад, аз ҷавшани ҷонам гузашт. Акнун чӣ дорам бӯи ман, фарёди бемақсуди ман, фарёд аз бахти бадо, аз Рустамо, аз қисмато. Дунё шуд чун дилам, во ҳасрато, во вайлато, во ҳасрато, во вайлато. Офарин. ما غنچه‌های باغ تو هستیم، تو گل فشانی، ما گل پرستیم. باشی سرآزاد ای تاجیکستان، تاجت به سر باد ای تاجیکستان. تو آسمانی، ما اخترانه، اختر فزون باد در آسمانت. باشی سرآزاد ای تاجیکستان، تاجت به سر باد ای تاجیکستان. جاوید باشی ای ملک جاوید، هر روز جشنت، هر روز تو عید. باشی سرآزاد ای تاجیکستان، تاجت به سر باد ای تاجیکستان، ای تاجیکستان. ما تازه بهار گل نثار وطنیم، دل بسته رونق و برار وطنیم. هر چنگ و هر کناری را میکشیم، جانی وطنیم در کنار وطنیم. امر وطن است قرض ما شام و سحر، راهی وطن است طرز ما شام و سحر. رتبه نظر داده است پیشی وطن است قرض ما شام و سحر. با عمر و جمال حسن و جمالی وطنیم، با دست هنر اوج و کمالی وطنیم. شبان خیال ما در سر عشق، خاکی وطن است سرمه چشمان من است. چون روز و شبان خیال ما در سر عشق، خاکی وطنم سرمه چشمان من است. Саломат бошед. Ватани ман, ҷони ман, нури ду чашмони ман, оғӯши дилрабоят, роҳати равони ман, обаки шайхи ҷелат, қуввату дармони ман, саҳрои дилкушояд, мулки зарафшони ман. бахтиёр. Эй ватанам, ватанҷон, бо туям ман ифтихор. Эй ватанам, ватанҷон. Офарин. Устод Лоиқ Шералӣ аз нахустин қадамҳои эҷодиаш ба мавзӯи модар таваҷҷӯҳ пайдо кардааст. Яке аз аввалин шеърҳои шоир ба модарам ном дорад. Дар модарномаи Лоиқ рӯҳи ҳалқаи тасвир пурқувват аст. Ҳамаи ашъори ба модар бахшидаи Лоиқ, аз ҷумла шеърҳои модар, чодар, қарз ва рубоҳиву дубайтиҳои дасти дуои модар ҷовидонанд. Лоиқ дар синни 8-солагӣ аз падар зинда ҷудо мегашт. Лоиқ аз соли 1941 то охири умраш раиси бунёди байналмилалии забони форсии тоҷикӣ буд. Лоиқ Шералӣ соли 2000 аз олам чашм пӯшид. Ягон шеърша медонед? Сад ҷону дил фидои як муддао. Медонед? Охирша медонам. Ҳам то донистагиатонро гӯед, то донистагиатонро гӯед чӯ. Сар ҷону дил фидои як муддаои модар, фатҳу кушоиш дорад дасти дуои модар. Бишнегар садоят дунёи сахт ҷӯшан, ангезае ишояд аз аллаҳои модар. Саломат бошед. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет в небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Ҷовидон бошад хуршед, ҷовидон бошад осмон, ҷовидон бошад модар, ҷовидон бошад ман. Е, саломат бошед, офарин. Сар ҷону дил фидои як муддаои модар, фатҳу кушоиш шавад дасти дуои модар. Бишнигар садоят дунёи сахтрешон, ангезае шояд аз аллаҳои модар. Как шераки сугурам аз буду аз набудам, дар тинатам сиришта сезу навои модар. Оғози офариниш дар раҳми эзин, сад остон нагояд аз як ҳиҷои модар. Ман як нафас набошам беёди зоди худ, чашм аз сарсупурдагонам, ҷонам фидои модар. Аз сарвату зишва гар дар фалак занам сар, таъзим мекунам боз дар пеши пои модар. Хира бар он касонам, ки аз хештан мегузоранд як бор ношунида ҳарфу ризои модар. Офарин, офарин. Қадимию ҷавони ту, хушоҳангу равони ту, чун баҳри бекарони ту, ба дуру маънӣ кони ту. Забони модарии мо, забони модарии мо, забони Саъдию Ҳофиз, забони Рӯдакӣ ҳасте. Ба мо илму адаб омез зи даври кӯдакӣ ҳасте. Забони модарии мо, забони модарии мо, шави то боз буррота, хушоҳангу гуворота, туро покиза медорам барои ҳурмати модар. Забони модарии мо, забони модарии мо. Саломат бошед. Ина баҳор зебо, чӣ овардӣ савғо? Лолаи гул овардам, сабзаи мел овардам. Офарин. Э ассалом, э абру бороҳо, салом, э кӯҳ ёбоҳо, салом, э бешаи хуршед аз зери биёбоҳо. Саломат бошед. Салом, э боди анборхез, салом, э соилхез. Сар офтоб баромад, ба хона модар омад, ана решу даша э модарҷони ман. Саломат бошед. Чун ваҳдат ҷовидон ояд ба диёри тоҷ. Исмоили Сомонӣ, ҳикмат дар забон ояд ҳаме. Э, офарин, хонед.